салом алейк ва кули мардуми тоҷик, салом алейк ва халқи ғариб. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборакбод мегӯям. бародарҷонои рӯзи хабари безеб омад аз шаҳри душанбе. рӯзи 7 август 2020 баҳроми ғафурӣ аз дунё гузашт. он сабабе ки да аваре ғалтид худаш да Land Cruiser буд, қатъи кам аз да аваре ғалтид. биёи бародарҷоно ҳама каза ҳаққаш дуогӯ бошем ки худованди бузург ҷоша ҷаноатро фирдавс гардонад, дар зану фарзанду дар хешу тавараш сабри ҷамил диҳад. инна лиллоҳи ва инна илайҳи раҷиун. салом ба ҳама мардуми сарбаланди мусалмон. идатон муборак бошад. ман Баҳром Ғафурӣ ҳастам. ба шумо аввало сиҳату саломатӣ, баъдан умри дароз, баъдан сербаракатиро дар дастархони шумо, дар хонадони шумо таманно дорам. бигузор ягон каси шумо беморӣ касалиро набинед. сиҳату сиҳатманд бошед. худо кунад ки то моҳи шарифи рамазони дигара, то иди дигара моҳу шуморо ба сари баланд бо хушҳолӣ худованди таоло бирасонад. Сарбаланд бошед. бори дигар идатон муборак.